جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарои аҳли ислом. бародарҷоно, ҳамирӯз як хабара, як видеонавора ба шумо нишон метам. иншаллоҳ бовар дорам ки ҳар як инсоне ки агар зарраи имон дошта боша ё ки дил дошта боша, фарзанд дошта боша, иншааллоҳ ба фикри ман ки дилиш пора пора мешава. ин видеоро тамошо мекунад ва гуфтаним ки агар ҳамин видеоро тамошо карден, илтимос ҳамин видеоро гирен, паҳн кунен дар каналотон. дар ҳама ҷо ман иҷозат метам ки ай канали ман ҳамин видеоро скачат кунен, дар ҳама канало бимонен. кадом даже блогеро ҳамин ин кори хайра аз барои аллоҳ ай. дар ҳаёт тамоми кора кардем, тамоми кора кардем. ҳозир хай видеоро тамошо мекунем, баъд камакак суҳбат мекунем. бародарҷон, бародарони мусулмон, падарон ва модарон, худованд барои ман ду фарзандеро ато намуд, вале имтиҳони худованд барои ман бисёр гарон аст. касоне ки ҳамин наворро тамошо карда истоданд, мебинанд ки ҳар ду фарзандони ман, идрисҷон ва мунисҷон, маҷрӯҳ ҳастанд. агар касоне ки ба ман кӯмак карда тавонанд, худо албатта ба онҳо рӯзе дасти кӯмаки худро мерасонад. барои ҷарроҳӣ намудани фарзандонам ба ман маблағи зиёд лозим аст, аммо худованд ба ман он ризқеро то ҳанӯз надодааст ки барои ҷарроҳӣ кардани фарзандонам басанда бошад. аз ҳама бародарон илтимос ва хоҳиш менамоям ба розигии аллоҳ ба ман кӯмак расонанд. худованд фарзандону тифлакони шуморо ҳамеша дар паноҳи исмати хеш нигаҳбон бошад. иншаллоҳ видеоро тамошо кардем. бовар дорам ки як хелид аз чашмот об рехт баъди ин видеоро тамошо кардан, барое ки беҳад ҳамин хел як наворе ҳаст ки дили одам пора пора мешавад. валлоҳ қасам, ман ҳамин рӯз ҳамин видеоро ёфтам, ҳамин рӯз ҳамин видеоро ёфтам. ман кофтам ҳамин бародара хилча ёфтам, қатиш алоқа да буромадам, қатиш гап задам, фаҳмидам проблемоша, хестам ҳамин видеоро кардам. бародарҷонои азиз, бовар кунед ки дар тамоми видеоҳо, дар тамоми комментариҳо дар ҳамин ютуб тамоми ҳақората кардем, лубой намуд хел ҳақората кардем. ҳамин чизе буд дар рӯи дунё гуфтемаш, чӣ хел видеообрашени форид кардем, чӣ хели видеои форид мона снимат кардем, хай ҳамаи кора кардем. лекин ҳамин кори хайра биёен қафо намонем. чӣ хеле ки дар ҳамаи коро
як ҷоя будем дар ҳамаи чизо дар ҷанг ҷанҷол ҳақорат ответ як ответ шапак биёен ай ҳамин кори хайр қафо намонем бародаро. ҳама одамое ки тамоми видеои мара гирифтен дар каналотон монден реклама карден ку намедонам барои чӣ. ина ин кори хайр аная биёян ин видеора гирен дар каналотон монем бародарҷоно. ман розӣ, ман иҷозат метам шуморо камакак савоб бигирем. кадоме ки наметона ёрдам карда накунен, дуо кунен. фақат дар ҳамин комментария ягон ҳақорат накунен, ягон гапи безебам нагӯед. ҳечи просто тамошо карди маъқул нашид мима пропускатиш ки ягон чи нагӯ. ҳамун чихегум дили сиёҳ тайку бо ҳамун гапи ҳаром та нанависта ҳамунҷа илтимос. агар дуо ҳам накунӣ просто гизар рава мехе. фаҳмиди охи чӣ хади? агар ки дилет ки хост номрои телефон занг мезани кати бародар я алло мегӣ номрои сбербанкшам ҳастай 10 рубл амҷада хайр мекуниша плияротон. бародарҷоно як бори дига мегум қафо намонен. ҳамин дунё як дунёе ҳастай ки як супермаркетай ку чӣ кори фора мекунӣ. аз супермаркет харид мекунӣ мебиёӣ даҳани дар касада платид мекунӣ меброӣ мери ку ин дунёрам ҳамин хеле ҳамин дунё лабой кора мекунӣ охир дар ин дунё каса дора. охир рӯзи қиёмат касада худованд касира аллоҳ дар анаҷа истодагия ҳисоб китобот мекуна дар уҷа платид мекунӣ. барои ҳамин барои ҳамун охират барои ҳамун касаи ҳамун у дунё дар пули дунёра супоридана камакак сум ҷамъ кунем. сум чиай? анами хайр, анами кори хайр, анаму сумай барои анаму рӯзи қиёмат барои каса унҷа платид кардан. боқӣ дар амони худо бошен. худованд ҳаматона нигаҳбон боша бародарои ҷон.